Лозим ба зикр аст, ки бо ташаббуси президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи об ҳамчун асоси рушди устувор, рафъи камбизоатӣ ва шукуфоии тамоми сайёра дар маркази рӯзномаи сиёсии ҷаҳон қарор додад. Ва ин аст, ки Тоҷикистон таи 12 сола дар Созмони Милали Муттаҳид масъалаи обро пеш мебарад ва дар доираи ин ибтикорот чанде пеш 22 ва 24 март дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бо ташаббуси ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Подшоҳии Нидерланд конфронси таърихии Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаи об доир гардид, ки шумо низ дар ин конфронс ширкат варзидед. Муҳтарам Далер Ҷумъа, лутфан бигӯед, ки оё ин конфронси таърихӣ тавонист ки ҷиҳати дарки таҳдидҳо ва дарёфти роҳҳои ҳалли масоили об кишварҳоро такон бидиҳад? Қайд кардан зарур аст, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун узви фаъоли ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҳамчун кишвари калидӣ дар пешбурди масъалаҳои об дар рӯзномаи об барои рушди устувор аллакай пурра маърифӣ шуда истодааст ва ташаббусҳое, ки бевосита аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баррасӣ шуда истоданд, муҳиматашон на фақат барои ҷумҳурии мо, лекин барои тамоми ҷаҳон муҳим арзёбӣ меёбанд ва бевосита дар 20 соли охир Ҷумҳурии Тоҷикистон ташаббусҳои калидӣ ба монанди яъне соли байналмилалии оби тозаи 2003, 10-солаи байналмилалии аввал об барои ҳаёт, солҳои 2005 ва 2015 ва солҳои байналмилалии ҳамкории дар соҳаи оби соли 2013 шоҳиди ҳол ҳастанд. Шумо дуруст қайд кардед, ки яъне дар таърихи 22 ва 24 марти соли ҷорӣ конференсияи дуюми Созмони Милали Муттаҳид оиди об баррасӣ шудагӣ буд, ки дар натиҷаи он зиёда аз 10 000 нафар сарони давлатҳою ҳукуматҳо, шарикони рушд, намояндагони ҷомеа ҷамъ омаданд ва ҳамин мавзӯъро ҳамаҷониба бевосита баррасӣ кардагӣ буданд. Умуман конференсия аз маросими кушодашавии пӯшидашавии 6 ҷаласаҳои панелӣ, 5 муколамаҳои интерактивӣ ва дигар шумораи зиёди чорабиниҳои махсус ва ҷаласаҳои канорӣ, умуман ҷаласаҳои канорӣ зиёда аз 500 ташкил дода шудагӣ буданд. Умуман агар дар ҳамин мавзӯъ махсусан мехоҳам қайд намоям, ки дар ҳамин 5 муколамаҳои интерактивӣ фикр дорам, ки ҳамаи паҳлӯҳои ки ба об алоқамандӣ доранд дар бар гирифта шудагӣ буданд. онҷо бевосита дар бораи идоракунии ҳамаҷонибаи захираҳои об, аз байн бурдани гуснагии таъмини амнияти озуқаворӣ, мусоидат ба рушди устувори кишоварзӣ, таъмини баробарии гендерӣ ва рушди ҳуқуқу имкониятҳои бонувону духтурон, бевосита дар бораи бунёди инфраструктураи устувор, мусоидат ва саноаткунонӣ ва инноватсия, таъмини шаффофият, амният ва бехатарии экологии шаҳрҳои калон ва минтақаҳои аҳоланишин, умуман муҳити зист, устуворӣ ба тағйирёбии иқлим. Инҷо махсусан гуфтанӣ ҳастем, ки суҳбатҳои бисёр дар бораи коҳиш додани сатҳи фафти одамон натиҷаи ҳолатҳои фавқулодда моем ва қариб ки ҳар рӯза дида истодаем, ки чӣ хел ҳолатҳои фавқулодда даҳҳоу садҳо нафар одамон зиндагӣ аз байн мебаранд ва мутаассифона мо ин чизҳоро дар Тоҷикистони азизи худамон ҳамин зимистони гузашта мушоҳидаам кардагӣ
будем ҳамкории байни сарҳаддии об, яъне об ин як бояд манбаи ҳамкориҳо бошад, манбаи рушд байни кишварҳо бошад ва калидӣ боз дар ин ҷо мавзӯи панҷуме ки баррасӣ шудагӣ буд, ин тезондани татбиқи даҳсолаи байналмилалии оид ба об тавассути тезондани татбиқи ҳадафи рушди устувори шашум мебошад. Умуман 5 мавзӯе ки мо ҳозир дарҷ кардаем, инҳо дар чарчӯбаи тезондани худи ҳадафи рушди устувор мебошад, яъне маблағгузорӣ, маълумот, рушди иқтидор, инноватсия ва идоракунӣ аст. Боз ин дар бар мегирифт 3 усули асосии конференсия ки инҳо бевосита фарогирӣ, байни соҳавӣ ва амалнигаронида шуда, яъне чизе ки мо шумоён мегӯем ба нақша мегирем, ин чизҳо шояд фикрҳои хуб ҳастанд, лекин муҳимтар аст ҳамин ки фикрҳоро мо бояд дар амал татбиқ намоем. ва вазорати нигоҳи захираёб ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд ҷаласаи канорӣ таҳти унвони ҳамбастагии об, энергия, ғизо, муҳити зистро дар дораи конференсия доир намуданд. Дар ин ҷаласа зиёда аз 5-6 нафар иштирок намуданд. Инҳо бевосита шарикони рушд буданд, ташкилотҳои байналмилалӣ, намояндагони давлатҳои Осияи Марказӣ, дигар кишварҳо дар сатҳи роҳбарони вазоратҳою бевосита дар он ҷо намояндагони сектори хусусӣ ҳам буданд. Мо фикр дорем ки ҳамаи тарафҳои манфиатдоре ки буданд дар ҳамон ҷо иштирок намудагӣ буданд. умуман зиёда аз 10 000 нафара сарҷамъ намуданд ва 3 рӯз бевосита дар бораи масъалаи об гап заданд. Ин худаш як натиҷаи бисёрам муҳим буд ва мо мутмаъинем ки ин конференсия натиҷабахш буд ва албатта арзёбии музбии онро мо то имрӯз аз тамоми гӯшаҳои ҷаҳон мешунавем. конфронси созмони милали муттаҳид бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон рӯзномаи амали обро ки он қаблан дар конфронси 2 душанбе муаррифӣ шуда буд қабул намуд. хуб рӯзномаи мазкур кадом тадбирҳои муҳимро дар бар мегирад ва уҳдадориҳое ки дар он дарҷ шуданд барои кишварҳо иҷрои он ҳатмӣ аст ё ихтиёрӣ? Муҳим қайд кардан дар кор аст ки ин конферонс якумин бор дар 50 соли охир дар созмони милали муттаҳид ташкил шудагӣ буд ва конференсияи созмони милали муттаҳид оид ба об бевосита тавонист ҳамаро сарҷамъ намуданд ва бевосита кишварҳо фикру ақидаҳои худро пешниҳод карданд ва уҳдадориҳои худро ба тамоми ҷаҳонам ё ки эълон намуданд, ё ки уҳдадориҳои пештара ки буд боз дубора ҷаҳонам мутмаъин сохтанд ки новобаста аз мушкилиҳои ҷойдошта вайҳоро амалӣ намуда истодааст. ва Тоҷикистон ҳамчун узви ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳам бевосита уҳдадории худро барҳои баланд эълон намуданд ва дар ин бора мо кору фаъолият бурда истодаем. ҳар як давлат уҳдадориҳое ки ин ё он давлат иҷро мекунад дар асоси манфиатҳои миллии худ баррасӣ менамоянд. ҳамзамон умуман ҷомеаи ҷаҳонӣ имрӯз як фаҳмиши фикр дорам умумии баланди хуб дорад ки иҷрои уҳдадориҳо дар ин самт имрӯз шарт ва зарур ҳаст ва маҳз ҳамин фаҳмиши баланд то дараҷаи як ҳамин уҳдадориҳоро, яъне иҷрои шатмӣ аз лиҳози маънавӣ хел характер пайдо намудагӣ ҳастад. новобаста аз мушкилиҳо мо ҳам хеле боварӣ пайдо кардем ки ҳар як давлат кӯшиш ба харҷ дорад ки ин уҳдадориҳо иҷро намоянд.
وگرنه عاقبت‌های اجرا نکردن این نوداداری‌ها برای تمام جهان وزمین‌تر خواهند بود. درست است، یعنی با درک همون تهدیدهای مسئله آب اجرای نوداداری علاقه حتمی است. درست، این حتمی است و باید مکانیزم‌هایی که باشد که این رو مانیتور کنند و به همین روزنامه عملی که به از طرف پیشوای معظم ملت معرفی شدگی بود در همین کنفرانس، این در آینده در حوشه‌های سه شورابینی‌های کلیدی سازمان ملل متحد باز بررسی و ارزیابی میشد، یعنی مکانیزم مانیتورینگ جای دارد. به استاد در این باره کلیدی هست روند آب دوشنبه که ما این باز از طرف خود مشخص بگیری خواهیم کرد. درست، چقدر شما گفتید مهم است روند آب دوشنبه. پرزیدنت کشورم نیز در کنفرانس جهت نتیجه گیری حل مسائل آب، پیگیری عهده‌داری‌های منبع و تطبیق روزنامه عمل پیشنهاد نمودند که روند آب دوشنبه همچون پلتفرم وسیع مورد استفاده قرار گیرد. روند آب دوشنبه در جامعه جهانی رول کلیدی بازی میکنند. این یکم که به سرور دولت این روند رو دستگیری کرده است. دوم، وقتی که کنفرانس ها چورابینی ها در تاجیکستان شهر دوشنبه گذرانده استادن، اشتراکچیان اسم میکنن که چخیل تشکیل آن، علاقمندی آن تمام جامعه، یعنی همه وزارت و کمیته های اداره های داخل دار جمهوری تاجیکستان، جامعه شهروندی، شریکان رشد سرجم شده در گرد این موضوع کار کرده استادن و طرف ها جمع می شوند، درباره پیشروی خود گپ میزنند، درباره مشکلات خود گپ میزنند و اساسشان از تجربه همدیگر آگاه شدن و امکانیت ها تکیه نموده در همبستگی عهده‌داری‌هایی که هر یک دولت مدوش خود گرفته است عملی نماید. راهبری دولت ضمن سخنرانیشان در کنفرانس با ذخیره‌های بوی آبی که در تاجیکستان موجود است اشاره نموده، مخصوصاً درباره کلی سرریز که میتواند کشورهای منطقه آسیا مرکزی را با آب مصفای آشامیدنی تأمین نماید یادآور شدند. خب استفاده آب کلی سرریز مورد توجه یا بررسی از جانب سازمان ملل متحد یا از جانب کشورهای علاوه قرار گرفت؟ البته درسته و همگان معلوم است که ذخیره آب این بویگری اساسی کشور تاجیکستان هم هست و این باز منبع آب برای دولت‌های آسیا مرکزی می باشد و در این هدف به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان در کنفرانس اویدی امکانیت های کلی سرریز دارد از لحاظ تامین آب اشاره نمودند و بسیار دولت ها مخصوصا دولت های خاور میانه با این مسئله مخصوصا گویم که هموازی نشان دادگی بودند و این موضوع مطمئنم که سالهای آینده امکانیت خوب پیدا می شود که چه میتوانیم این منبع آب به مصفا رو برای رشد اجتماعی اقتصادی کشورهای همسایه استفاده بریم. یک مسئله دیگر هم هست اینجا محترم دلیر جمعه، مسئله سرریز با وجود اون که منفعت‌های خوب دارد، باز سببی که آبش استفاده برده نمیشد تهدیدها هم دارد. خطرهای احتمالی وجود دارند، این خاص به همه گویم که آبانبارها هستند و کلی سرریز این یک آبانبار طبیعی هست و البته در این باره از طرف حکومت جمهوری تاجیکستان دائما
мониторинг бурда истодаем аз лиҳози сатҳи об, аз лиҳози вазъияти сейсмологӣ ҳон ва барои кам кардани ҳамин хатар маъз яъне муҳимияти истифодабарии кӯли сарез че аз лиҳози таъмин намудани давлатҳои ҳамсоя бо оби ошорамиёнӣ ё ки ҳатто истифодаи об барои тавлиди қувваи барқ ин яъне ҳам мавзӯъҳои иқтисодии иҷтимоии минтақаро ҳал менамояд ҳамзамон ҳамон хатари эҳтимолие ки ҷой дорад вайро сатҳашона паст хоҳад намуд. дар кишварҳои осиёи марказӣ мисли дигари кишварҳои ҷаҳон дар пасманзари афзоиши омилҳои таъсиррасон аз ҷумлаи афзоиши аҳолӣ, гармшавии иқлим, коҳиш ёфтани теъдоди об ба сари аҳолӣ ба назар мерасад. хуб бинобар ин масъала яъне масъалаи об имрӯз дар минтақаи осиёи марказӣ дар баробари ҷанбаи муҳими иҷтимоӣ иқтисодияш ҳамчун омили таъмини амниятро низ касб намудааст. Барои ҳамкории фаромарзии марбут ба об дар осиёи марказӣ ягон чаҳорчӯбаи муосири идоракунии комплексии захираҳои об кор кард шудааст ё ки он аз рӯи низоми пешинаи замони шӯравӣ роҳандозӣ мегардад? мавзӯе ки дар осиёи марказӣ ҳаст ин мавзӯъ ба дигар аксарияти кишварҳои ҷаҳон хос аст. таҷрибаи осиёи марказиро махсусан дар алоҳидагӣ дар ҳамин конференсия баррасӣ кардан ҳамчун намунаи хуби ҳамкориҳо ҳаст. яъне натиҷаи дигаре ки дастрас шудагӣ буд алалхусус ба осиёи марказӣ дар умум муаррифӣ шуд, яъне як минтақае ки аллакай таҷрибаи даҳсолаҳо дорад ки чӣ хел яъне захираи оби фаромарзиро дуруст идора хоҳем намуд. ва дар ин бора мо комиссияи байнадавлатии ҳамоҳангсозии хоҷагии об байни 5 давлати осиёи марказӣ дорем. ин комиссия соли 1992 ташкил дода шуд, яъне зиёда аз 31 сол кору фаъолият мекунад ва ҷаласаҳои ҳамин комиссион аз рӯи оинамаашон ҳарсола ба навбат дар давлатҳои осиёи марказӣ баррасӣ мешаванд ва хушбахтона ҳамин сол ҷаласаи 84-ум ҷой хоҳад дошт дуюм нимаи дар шаҳри Душанбе, ки дар он ҷо мо бевосита боз натиҷаҳои мавсими солҳои 2022-23-ро дида мебарам. Ман дар назар дорам натиҷаҳои обгириро ва нақша муайян намудани лимит барои соли 2023 баррасӣ хоҳад шуд. яъне ин як бевосита механизми комиссия ки исбот намуд ки давлатҳо метавонанд самаранок аз захираҳои обӣ истифода баранд ва ин ҷо Тоҷикистон фикри ман бисёр мавқеи калидӣ дорад, чунки мо ҳамчун ҳам давлати болооб ҳастем ва поёноб ҳастем ва мо муҳимияти инро аз ду тараф дарк карда истодем. бинобар ин то имрӯз бевосита зери роҳбарии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоҳангсозии ҳамин комиссия дуруст ба роҳ монда шуда истодааст ва аллакай ин таҷрибаро дар дигар минтақаҳо ҳам омӯхта истоданд, лекин вобаста ба усулҳои муосир гап занем, ҷаҳон албат дар як ҷой намеистад. мо дида истодаем ки шумо дар боло дуруст қайд кардед ки аҳолӣ сол аз сол зиёд шуда истодааст, махсусан дар осиёи марказӣ манбаи асосии захираҳои об ин пиряхҳо ҳастанд
албат мо дар худи Тоҷикистон ҷаноб Олӣ пайваста дар бораи камшавии шумораи пиряхҳо дар Тоҷикистон қайд карда истоданд ки манбаи асосӣ барои Осиёи Марказӣ мебошад ва яъне 60% яъне манбаъҳои об барои Осиёи Марказӣ Афғонистон ки ин дар ҳамин минтақа 100 миллион нафар зиндагӣ мекунанд, яъне манбаи асосӣ пиряхҳо мебошанд. Яъне захираҳо сол аз сол кам шуда истоданд ва мо бояд дар чорчӯбаи ҳамин комиссия дар сатҳи гурӯҳи корӣ яъне баррасӣ намуда истоданд ки мо чӣ хел яъне сохтори ин комиссионро мукаммал созем ки то ки ба ҳалли масъалаҳои наве ки пайдо шуда истоданд инҳоро дар якҷоягӣ амалӣ намонем. Яъне ин як механизме ки мо метавонем доиман пурзур намоем, тағйир намоем ки то ки мушкилиҳои наве ки дар минтақа аз лиҳози тағйирёбии иқлим, аз лиҳози зиёдшавии талабот ба об тавонем дар якҷоягӣ танзим намоем. Президенти кишвар зимни суханронияшон дар конфронс иброз доштанд ки то соли 2025 ислоҳоти соҳаи об дар ҷумҳурии Тоҷикистон пурра анҷом дода мешавад ва мудирияти ҳамгиронаи захираи об ба таври комил ба роҳ монда мешавад. ислоҳоти соҳаи об ки дар кишвар аз соли 2016 аллакай оғоз ёфтааст, аз рӯи кадом принсипҳо татбиқ мегардад ва раванди татбиқи онро шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? Барномаи ислоҳоти соҳаи об ба ҷумҳурии Тоҷикистон бо қарори дахлидори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2015 таздиқ шудагӣ буд. Яъне нақшаи дахлидор қабул шудагӣ буд ва ин нақша аз 35 чорабиниҳо иборат мебошад ва имрӯз аллакай 14 ҳамин чорабиниҳо ба анҷом расонда ҳастанд ва боқимонда чорабиниҳо имрӯз амалӣ шуда истодааст. Акнун яъне ҳадафи ин барнома аз чӣ иборат аст? Ин бевосита механизмҳои пешқадами институционалӣ ва ҳуқуқӣ оид ба идоракунии захираи об ҷорӣ мекунад. Инҷо дар самти рушди қонунгузорӣ ва танзим барқарорсозии инфраструктура ин яке аз мавзӯъҳои калидӣ мебошад ва воситаҳои кӯмакрасонии ислоҳоти соҳаи об мебошад. Инҷа қайд карданам дар кор аст ки вақте ки мо дар бораи барқарорсозии инфраструктура мегӯем, дар бисёр мавридҳо ин инфраструктура характери минтақавӣ доранд ки ин муҳимиятро боз баландтар месозад. Минтақавӣ дар дохили Осиёи Марказӣ мебошад ва бинобар ин мо на фақат лоиҳаи миллиро дар ин бора баррасӣ мекунем, лекин дар якҷоягӣ бо давлатҳои ҳамсояи Осиёи Марказӣ мо бо шарикони рушд дар чорчӯбаи фонди байналмилалии наҷоти арал баррасӣ карда истодаем ки яъне боз инфрасохторҳое бояд амалӣ шаванд ки дар он ҷо бевосита якчанд давлатҳо тавонанд иштирок намоянд ва албатта захираи обро дар якҷоягӣ самаранок истифода хоҳанд бурд. бархе аз коршиносон оид ба татбиқи ҳадафи шашум изҳори нигаронӣ мекарданд ва онҳо аз баргузории ин конфронс бисёр умедвориҳои зиёд доштанд ва доранд ва онҳо бар он назаранд ки конфронси мазкур метавонад дар раванди татбиқи вазифаҳои ҳадафи шашуми ҳадафҳои рушди устувори яъне инро сурат бахшад ин равандро ва мехостем андешаи шуморо дар ин бора фаҳмидан. умуман раванди татбиқшавии ҳадафи шашумро шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед ва оё то соли 2030 ки он бояд пурра татбиқ шавад, яъне ки
мо метавонем гуфтан ки масъалаи дастрасии пурра ба оби ошомиданӣ ва санитария ва ҳамчунин идоракунии устувори захираи об дар сатҳи миллӣ, дар сатҳи минтақавӣ ва дар сатҳи глобалӣ ҳалли худашро аллакай меёбад. шумо дуруст хел кардед ки дар ҳамин конферонс натиҷабахшӣ махсусан ҳамин мавзӯъро дар алоҳидагӣ ва фикрам ки қариб ки дар ҷаласаҳою муколамаҳои дигарам ҳамин мавзӯъро дарҷ мекарданд ки ин калидӣ мебошад ҳал карданамон дар кор аст. яъне ман дар ҳамаи ҷаласаҳое ки иштирок кардам ҳамин чизро шунидам ки ягон давлат нагуфт ки мо ина кардан наметавонем. ҳамаи давлатҳо гуфта истоданд ки барои ҳамин ҳадаф то соли 2030 иҷро кардан бояд фалон корҳо иҷро карда шавад ва фикри ман вақти басанда дорем ки мо ба ҳамин ҳадафҳо ноил шавем. ин мавзӯъ ҳам калидӣ аст, лекин ҳам аз лиҳози мушкилиҳо бузург аст, лекин имкониятҳо аз инам бузургтар ҳастанд ва ман мутмаинам ки тамоми ҷаҳон ва аз он ҷумла Тоҷикистон ба ҳамин ҳадаф ноил хоҳад шуд.